ассалому алайкум бинандагони азиз, хулосаи муҳимтарин хабарҳои рӯз дар нашри ҷанбастии барномаи иттилоотии Навид. Дар студия Дилафрӯз Комилзода. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бо президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосим Жомарт Токаев суҳбати телефонӣ анҷом доданд. Дар рафти суҳбат роҳбарони ду давлат муколамаи амалиро дар сатҳи олӣ идома доданд. Масъалаҳои ҷорӣ, муносибатҳои дуҷониба, масъалаҳои умдаи байналмилалӣ ва минтақавӣ мавриди муҳокима қарор гирифтанд. Ба масъалаҳои амнияти минтақавӣ таваҷҷӯҳи хос зоҳир карда шуд. Дар ин зимн ҷонибҳо оид ба вазъ дар сарҳади Тоҷикистон ва Афғонистон мубодилаи афкор намуданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз роҳбари давлати Қазоқистон ҷиҳати анҷом додани сафари расмӣ ба Тоҷикистон дар наздиктарин фурсати муносиби моҳи майи соли ҷорӣ даъват ба амал овард. Даъвати мазкур аз ҷониби Қазоқистон бо қаноатмандӣ пазируфта шуд. муҳлати мушаххаси сафар бо роҳҳои дипломатӣ мувофиқа карда мешавад. қабули савганди ҳарбӣ яке аз маросимҳои асосии хизматчиёни ҳарбӣ ба шумор рафта, масъулияту ӯҳдадории ҷавононро баҳри ҳифзу мудофиаи ватан афзун мегардонад. Дар гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 150 нафар навазкарон барои хизмати содиқона ба халқу ватан савганд ёд карданд. гузориши ҳамкасбони мо дар ҳамин бора омода шудааст. дар қисми ҳарбии 051-055 гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ба муносибати қабули савганди ҳарбии навазкарон ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид, ки дар он ҳайати фармондеҳӣ, падару модар ва дигар наздикону дӯстони навазкарон иштирок доштанд. дар ин ҷамъомади бошукӯҳ 150 нафар навазкарон, ки аксарият ба хоҳиши худ хизматро дар сафҳои гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ихтиёр кардаанд, барои хизмати содиқона ба халқу ватан ва ҳимояи марзу буми сарзамини аҷдодӣ савганд ёд карданд. масъулияти ватандорӣ, ҳисси баланди ҷавонмардӣ ин навазкаронро барои аз худ намудани дарси мардонагӣ, ҷасорату шуҷоат ба ҳам оварда, ки барои ҳимояи дастовардҳои истиқлоли давлатӣ, нангу ори миллӣ ҳамеша омода бошанд. нерӯ ва ҳаёти худро дариқ надошта ватанро мардонавор мудофиа мекунам. баъд аз қабули савганди ҳарбӣ, навазкаронро муовини аввали фармондеҳ, сардори сарситоди гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин санаи муҳим ва лаҳзаи фаромӯшнашавандаи хизмати ҳарбӣ табрик намуда, ба онҳо хизмати содиқонаву софдилона, самаранок аз худ намудани машғулиятҳои таълимӣ ва дар ин роҳ, яъне хизмат ба ватан, комёбӣ, иродаи қавӣ ва ҷасорату мардонагӣ таманно кард. ҳамчунин навазкаронро волидон ва дигар наздиконашон, ки аз гӯшаву канори ҷумҳурӣ омада буданд, ба ин рӯзи фараҳбахш табрик намуданд. хизмата касе мекунад ки модараша дӯст медорад, хизмата касе мекунад ки ватанаша дӯст медорад, хизмата касе мекунад ки ҳамин сарзамини хоки ҳамин ватана муқаддас мешуморад. бояд қайд намоем, ки мувофиқи маълумоти сарситоди гвардияи миллӣ, нақшаи даъват ба хизмат дар гвардияи миллӣ то имрӯз аз ҳисоби ҷавонони худшиносу ватандӯст 79% пурра гардонида шудааст. маросими тантанавиро гузашти навазкарон таҳти оҳангҳои ҷаззобу мутантани оркестри ҳарбӣ анҷом бахшид. қабули савганди ҳарбӣ, хизмати содиқона ба модар ватан нишони садоқат, ифтихору шарафмандӣ, камоли инсонӣ ва беҳтарин оини ҷавонмардон аст. яке аз фазилатҳои моҳи мубораки рамазон анҷоми амалҳои хайру савоб буда, хушбахтона бархе аз соҳибкорони саховатпеша низ ҳамчун нишони пайравӣ аз сиёсати пешгирифтаи роҳбарияти олии сиёсии Тоҷикистон ба беморону ниёзмандон дасти кӯмак дароз менамоянд. анҷоми ин қабил амалҳои нек метавонад дар ҷамъият принсипҳои башардӯстиро тақвият бахшад. тафсилоти бештар дар матлаби навбатии барнома. бо нишони ҷонибдорӣ аз сиёсати иҷтимоии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон
ва дар асоси дастуру супоришҳои раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ соҳибкорону ашхоси саховатпеша дар моҳи шарифи рамазон тадбирҳои хайру эҳсонкориро вусъат бахшиданд. дар ин миён вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри душанбе роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сарманзил соҳибкор маҳмудҷон муродов ҳам дар моҳи шарифи рамазон иқдом пеш гирифта ба табобатгирандагону кормандони соҳаи тиб ва донишҷӯён кӯмаки якдафаина намуда барои онҳо зиёфати идона орост. дар ҳошияи амалисозии ин тадбири хайр вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри душанбе маҳмудҷон муродов аз муассисаи давлатии маркази миллии тиббии тоҷикистон шифобахш дидан карда табобатгирандагони шуъбаи бемориҳои хуни кӯдакона ва шуъбаи саратоншиносии кӯдаконаро аёдат кард ва ба онҳо маҳсулоти гигиенаи шахсӣ ва шириниҳо тақдим намуд ки боиси хурсандии кӯдакон шуд. چی قدر به شهیدا میرسونن و غیر از این با ما و هر شهروندانی که خیرخواه هستن میبینم کودکان ما دستگیری میکنن، مادرای ما دستگیری میکنن، هم مالیوی هم دوروری تامین میکنن. برای این به نهایت مینداریم. من امروز همتون شهید همین بودیم که اکای محمد آمده دستگیری کردن بیمارای برای من صفی همه خیلی خیرخواهان زیاد شوند و همین بیمارای ما دستگیری کنند. дар баробари боздид аз муассисаи давлатии маркази миллии тиббии тоҷикистон шифобахш аёдати тарбиятгирандагони шуъбаи бемориҳои хуни кӯдакона ва шуъбаи саратоншиносии кӯдакона соҳибкор инчунин ба 2000 нафар табибон ва табобатгирандагони ин беморхона хӯроки шом дастрас намуд. дар ҷараёни рӯи даст гирифтани иқдоми навбатии хайрхоҳона аз ҷониби соҳибкор дар моҳи шарифи рамазон инчунин ба 1100 нафар табибону табобатгирандагони маҷмӯаи тандурустии истиқлол 250 нафар аз беморхонаи шаҳрии ёрии таъҷилӣ, наздики 300 нафар аз маркази тиббии шаҳрии рақами 3, 236 нафар аз маркази миллии бемориҳои сил, шуш ва ҷарроҳии қафаси синаи мачитон ва дигар муассисаҳои тандурустии шаҳри душанбе кӯмак расонида шуд. инчунин аз ҷониби соҳибкор барои зиёда аз 3360 нафар донишҷӯёни донишгоҳу донишкадаҳои олии мамлакат хӯроки шом ташкил гардид. дар умум аз ин кӯмакҳои соҳибкор зиёда аз 9000 нафар табибон, табобатгирандагони беморхонаҳои ҳудуди пойтахт ва донишҷӯён баҳраманд гардиданд. аснои дастрас кардани кӯмакҳо ва суҳбат бо кормандони соҳаи тандурустӣ, беморон ва донишҷӯён, вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри душанбе маҳмудҷон муродов таъкид намуд ки ин қабил тадбирҳои эҳсонкориро соҳибкорони ватанӣ дар партави сиёсати инсонпарваронаи пешвои миллат амалӣ карда оянда ҳам дар иҷрои ин қабил тадбирҳо талош ба харҷ медиҳанд. қобили зикр аст ки пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми табрикии хеш ба муносибати фарорасии моҳи шарифи рамазон аз анҷом додани корҳои хайру савоб сухан гуфта таъкид намуданд ки лутфу эҳсон ба наздикону атрофиён, гирифтани дасти фитодагон аз рӯи тавону имконият ба ятимону маъюбон ва оилаҳои камбизоату бесаробон кӯмак кардан, худдорӣ намудан аз ҳама гуна амалҳои ношоиста, доштани забони пок, муомилаи хуб, ахлоқи нек ва даҳҳо арзишҳои дигаре ҳастанд ки риояву гиромидошти онҳо дар ин моҳи шариф барои рӯзадорон шарт ва зарур дониста шудааст. боиси хушнудӣ аст ки соҳибкорони ватандӯст ҳам ҷонибдорӣ аз ин таъкиду тавсияҳои сарвари худ намуда дар доираи имконияти доштаашон пайи амалисозии амалҳои солеҳу созанда талош ба харҷ медиҳанд. истиқлолияти давлатии тоҷикистон ин рамзи барҷастаи пойдории давлат, дастоварди муқаддас ва бузургтарин таърихи навини халқи тоҷикистон буда, ҳамчун ифодакунандаи соҳибихтиёрӣ ва мустақилияти давлат шароит фароҳам овард ки дар арсаи байналмилалӣ давлати мо ҷои худро пайдо намояд. ба муносибати 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар саросари мамлакат тадбирҳои созандагӣ ҷараён доранд. дар ноҳияи рашт низ бо мақсади иҷрои дастури супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати истиқболи сазовори 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи дурдастираш корҳои бунёдкорию созандагӣ бо маром идома дорад. дар бунёди иншоотҳои ҷашнӣ саҳми соҳибкорони маҳаллӣ назаррас мебошам. сохта мавриди истифода қарор додани 315 иншоотҳои таъйиноти гуногун ба нақша гирифта шудааст ва дар давоми солҳои 2018-2020 аллакай аз ин шумора 126 иншоотҳо мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд ва дар иншоотҳои дигар тибқи нақша корҳои сохтмонӣ дар сатҳи хуб идома доранд ва инчунин аз ҷониби мутахассисон ҷиҳати таҳия намудани нақшаи иншоотҳои иловагӣ ба чорабинои зикр гардида тасдиқ карда шуда аллакай
дар рӯйхати 55 иншоотҳои дигар барои илова намудан дар ин нақшаи чорабиниҳо таҳия ва таздиқ карда шудааст ва шумораи иншоотҳо айни замон ба 370 адад расонида шудааст. сокини ноҳияаш бо меҳнати созандаву бунёдкорона ва бунёди иншоотҳои нав баҳри дар сатҳи баланд ва хотирмон таҷлил намудани ҷашнҳои дар пеш истода аҳлона заҳмат мекашанд. бо вусати корҳои ободониву бунёдкорӣ симои деҳоти ноҳияаш ҳусни тоза гирифта оғози иншоотҳои нав ба пайдо шудани ҷойҳои кории нав мусоидат менамояд. ин аст ки фақат дар давоми солҳои охир аз ҷониби соҳибкорон зиёда аз 71 километр роҳҳои ҳудуди ноҳия асфалтпӯш карда шуданд ва бояд тазаккур дод ки фақат дар давоми 2 соли охир аз ҷониби соҳибкорон ва бахши хусусӣ 9 адад биноҳои нави таълимӣ бо шароитҳои замонавӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуданд, 12 синфхонаҳои иловагӣ аллакай ба истифода супорида шуданд, 4 адад бонгоҳҳои тиббӣ, 4 адад китобхонаҳо, зиёда аз 23 адад марказҳои хизматрасонӣ ва барои мардум мавриди истифода қарор дода шуданд. имрӯз соҳибкорон дар чароғонкунии роҳу кӯчаҳо дар бунёди гулгаштҳо бисёр саҳми назаррас доранд ва аз шумораи зикргардидае ки мо иброз доштем 276 иншоот бевосита аз ҷониби соҳибкорони ноҳия ба сохта мавриди истифода ва баҳробардорӣ қарор дода мешаванд. сокини ноҳияаш баҳри ободу зебо гардондани ноҳия заҳмат кашида дар ободонии маҳалли зист саҳми худро мегузоранд. дар доираи корҳои созандагиву бунёдкорӣ барои дар сатҳи баланд пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Восеъ майдону гулгаштҳои наву замонавӣ бунёд мегарданд. дар шафати шоҳроҳи Душанбе-Кулоб мавзеи нави гулгашт бунёд ёфт ки ҳусни табиати шоҳроҳро боз ҳам зеботар гардонид. Хоҷа Назриев дар ҳамин хусус гузориш омода кардааст. дар ноҳияи Восеъ маркази тиҷоратӣ ва хизматрасонии Эҳсон ки дар шафати шоҳроҳи Душанбе-Кулоб воқеъ мебошад, саҳни ҳавлии он бо чунин гулҳои зебо барои бинанда, меҳмонон ва сайёҳон яке аз мавзеъҳои ҷолибу диданӣ гаштааст. бунёдгузори гулгашт роҳбари ин марказ Хусравҷон Холов буда тухми гулро аз шаҳри Бухоро овардааст. гулҳоро бо хуш пайванд карда парвариш намудааст. Хусравҷон бо масъулияти баланди дарки ватандорӣ мегӯяд ки дар доираи корҳои созандагӣ ва ободкорӣ барои созовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин ҷашни бузург тӯҳфа барои модараш ин кори некро анҷом додааст. ёд дорам аз овони хурдӣ, аз овони кӯдакӣ ки модар моро дар оғӯши ҳамин гулҳо ба воя расон, тарбият кард. аз ҳамин лиҳоз орзу кардам ки орзуи модарам амалӣ кунаму ҳамин ҳудуди меҳмонхонаву корхонамонат ҳамаро гулзор кардем. чикаре ки мебинем корхонаи мо дар канори шоҳроҳ ҷойгир аст. меҳмонои хориҷӣ ин тараф бисёр мегзаранд, дохилӣ ҳам бисёр мегзаранд. ба ҳамин хотир як зебоӣ, як ҳусну тароват ҳаминҷа дар омадгоҳи ноҳияда бахшидем. гулгашти мазкур аз якчанд қисмат иборат буда дар ободу зебо ва тозаву озода нигоҳ доштани он ва парвариши гулҳо модар ҳам саҳми арзандаи худро мегузорад. вилоят Шокирова модари Хусравҷон зани фаъолу заҳматдӯст аст. волидон масъулияти баланд ҳис намуда фарзандонро дар рӯҳияи баланди ифтихори ватандорӣ тарбия карда ҳамеша шукронаи фарзандон, давлати соҳиби истиқлол ва тинҷиву осоиштагии Тоҷикистонро менамоянд. меган ки ватан сар мешавад аз гоҳора, ватан сар мешавад айхона баъде ки хона обод шид ҳама ҷо ободай. ватан ободай, ватан як гӯшаи ватан ҳисоб мешавад ки ҳамеша дар як ҳавои софи беғибори шаҳодат медиҳад ки ҳавои соф ҳамеша беғибора, ҳамеша силҳа ки и гулҳода мо иқадар хушбахтӣ зиндагӣ мекунем ба меҳру муҳаббат зиндагӣ. ин рамзи муҳаббат аст, рамзи ишқ аст, рамзи ободия, рамзи ваҳдат аст, рамзи ҳамаи хушбахтиҳои олам аст ки и барои мо президенти муҳтарами мо мисол барои мо тӯҳфа кардан. мо ҳазор бор аз он кас миннатдорем. гулгашти мазкур бо нуқтаҳои хизматрасониҳои маишӣ имрӯз мавзеи истироҳату фароғати меҳмонону сайёҳон гаштааст. гузориши Хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восеъ барои барномаи иттилооти Навид.
корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналии шаҳри Хуҷанд ҷиҳати ба навъҳо ҷудо кардани партовҳо таҷҳизоти нави соҳавиро ворид кард. Ин таҷҳизот фаъолияти кормандонро сабуктар карда, инчунин ҷиҳати коркарди саноати партовҳои маишӣ мусоидат менамояд. гузориш дар ин хусус. рӯзи кории кормандони корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилию коммуналии шаҳри Хуҷанд аз субҳи барвақт бо ҷамъоварии партовҳои ҳудуди шаҳр оғоз мешавад. тавассути нақлотҳои махсус аз нуқтаҳои муайян партовҳо ҷамъоварӣ карда мешавад. тозагии муҳити атроф хело муҳим аст, хосат дар маркази вилояти суд шаҳри Хуҷанд. аз ин лиҳоз ҳар корманд ҳангоми фаъолияти хиш бо ҳисси масъулият кӯшиш ба харҷ медиҳад ки дар ин самт саҳми худро гузорад, то кӯчаву хиёбон, маҳаллаҳо ва ҳудуди шаҳр аз ҳар гуна партовҳо тоза бошад. ин дастгоҳ истисоли Федератсияи Россия буда имкони ба навъҳо ҷудо намудани партовро дорад. он дар минтақаи партовгоҳи шаҳри Хуҷанд насб карда шуда, дар замини цехи коркарди партовҳо ба кор дароварда мешавад. марҳилаи воридсозии таҷҳизотҳои техникии он ба вилоят шуруъ аз соли 2017 оғоз гардида, имрӯз 90% корҳо ба сомон расонида шудааст. дар рӯзҳои нағдӣ мумкин ки то як моҳ супорим. Супорида шавад зиёда аз 500 куб партов якбора кушода ҷудо карда мешавад ба хелҳо. фраксии мисол то 8 сантиметраш алоҳида, фраксии зиёда аз 8 сантиметраш лента транспортёр ки рафта унҷа кабина ҳаст, кабина аз 8 то 12 нафар коргаро ҷудо мекунад. ба гуфтаи мутахассис ин кор ба хотири коркарди дубораи маҳсулотҳо анҷом дода шуда, иқтидори дастгоҳ дар як шабонарӯз беш аз 500 метри кубиро ташкил медиҳад ва он партовҳоро ба чунин қисмҳо ҷудо мекунад. якум баклашка, дуюм тахта, сеюм пластика, чорум цветной металл, панҷум оҳанрабо дорад. дар охири ҳамин коргоҳ худи ҳамон механизм худаш ҳамаи оҳанҳоро ба худаш ҷамъ карда аз тарафи қафояш сони як ҷо ҷамъ карда мепартад. ҳамаи инҳо контейнер ба ҷамъ карда шуда ё бигбанк мешоб мегӯям, ҷамъ карда шуда ба манаи пресс монда якбора пресс карда мешавад. ба истифодадиҳии сехи партов дар асоси лоиҳаи беҳтаргардонии вазъи экологӣ ба роҳ монда шуда, ҳадафи асосӣ ба корандозии он беҳтар намудани вазъи санитарии эпидемиологӣ дар тамоми минтақа мебошад. пеш агар ҳамин тарафи машҳова мошин ки рафта истидагар ҳамин ҳама салафану ҳама коғазпорию ҳамаҳо ҳамин раҳи ду тараф вай мешуд. баъд одамҳо молашонро дар вақти чарогоҳ бироадан баъд аз салафана хӯрданаш чанд молҳо ҳалок гаштагӣ ин якла баъд اونجا گازی ازون میگن گازی ازون ما وقتی که روپوش کردیم روی پرتاوه گازی ازون برآمدنش کم شد. این یعنی به خلق شهر خوجند یعنی برای سلامتیشان بهتری میده. باید قید کرد که پرتوگاه شهر خوجند سال 1984 تأسیس یافته، همه روز با اون از 450 تا 650 متر مکعب پرتافته می شود. با گفته متخصصان سوها این نشان داد نسبت به 10 سال قبل و مراتب افزوده است. برای کم کردن پرتو و رویپوشنمایی آن نقش این دستگاه خیلی نظر از ارزیابی می شود، زیرا من بعد این روند وضع سانیتری شهر را به طلبات جوابگو می سازد. با استقبال 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، هیئت آموزگاران و دانشجویان دانشکده تکنولوژی و منیجمنت اینواسیونی در شهر کلوب وابسته به بررسی پهلوهای الهیده علم معاصر همایش دایر ساختند. شرکت کنندگان پیرامون بلندبرداشتن نشاندادهای علمی در این و دیگر مؤسسه‌های عالی تعلیمی کشور تکلیف و پیشنهادات سودمند بیان کردند. شرح بیشتر در گزارش همکارانمان. بهر پیشبرد علم و تکنیک بخشیده به 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان و 20 ساله آموزش و رشد فن‌های طبیعت‌شناسی دقیق و ریاضی سالهای 2020-2040 در دایره هفته علم هیئت پروفسوران و آموزگاران و دانشجویان دانشکده تکنولوژی و منیجمنت اینواسیونی در شهر کلوب همایش علمی نظریوی تشکیل نمودند که در آن کارهای علمی تحقیقاتی در سال 2020 انجام داده بررسی گردیدند. در دانشکده مذکور برای کارهای علمی تحقیقاتی
омӯзгорон و донишҷӯён тамоми шароитҳо муҳайё карда шудааст ва донишкада ба донишгоҳҳои пешрафтаи давлатҳои ҳамсоя аз ҷумла Федератсияи Россия ҳамкории зич дорад. ин имкон медиҳад ки корҳои илмӣ тадқиқотӣ ва навоварию ихтироъкориро бо олимони он донишгоҳҳо дар ҳамбастагӣ анҷом диҳанд. мақсад аз баргузории ҷалби васеи омӯзгорон ва донишҷӯён ба корҳои илмии тадқиқотӣ, натиҷагирӣ ва баррасии онҳо дар сатҳи донишкада. ва бояд қайд кард ки дар доираи конференсия 16 бахши умумӣ тақсим шудааст ва вобаста ба бахшҳо зиёда аз 341 маърузаҳои илмӣ пешниҳод гардидаанд ки онҳо дар доираи бахшҳо матраҳ хоҳанд шуд. ҳамоиши мазкур давоми 3 рӯз идома меёбад ва омӯзгорону донишҷӯён, докторантону аспирантон дар бахшҳои биотехнология ва коркарди растаниҳои шифобахш, мошинҳо, таҷҳизотҳои технологӣ ва стандартонӣ, ҳуқуқ ва идораи давлат, менеҷменти инноватсионӣ ва инвеститсионӣ, иқтисодиёт ва сайёҳӣ, технологияи барномасозӣ ва техникаи компютерӣ, математикаи олӣ, технологияи маводи хӯрока, технологияи саноати сабук ва дизайн, химияи умумӣ ва таҳлилӣ, шабакаҳои барқӣ ва физикаи умумию чанд бахши дигар мақолаҳои илмии хешро пешниҳод менамоянд. дар анҷоми ҳамоиш ба беҳтарин мақолаҳои илмии иштирокчиён ва фаъолон сипоснома ва тӯҳфаҳои таъсиснамудаи раҳбарияти донишкада супорида мешавад. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид. имрӯзҳо усулҳои муосир ва инноватсионии омӯзиш хусусан дар омӯзиши забонҳои хориҷӣ мавҷуданд. ширкати EasyBook курсҳои шавқовари забони англисиро барои ҳамватанони мо ки мехоҳанд ин забонро омӯзанд пешниҳод менамояд. бо ёрии ин курсҳо ки бо истифода аз китоб ва дарсҳои овозӣ сурат мегирад, хоҳишмандон метавонанд забони англисиро дар муддати кӯтоҳ дар ҳамагӣ 5 моҳ мустақилона омӯзанд. ширкати EasyBook дар курсҳои худ 50% тахфиф эълон кардааст. гузориши ҳамкоронамон дар ин мавзӯъ. фариза буриева ба омӯхтани забони англисӣ шавқу ҳаваси зиёд дорад. ӯ дербоз кӯшиш мекард ки ин забонро аз худ кунад, аммо аз сабаби реҷаи танги ҳаррӯзааш наметавонист ба омӯзиш шурӯъ намояд. вале фариза роҳи ҳалли ин мушкилиашро пайдо кард. акнун фариза буриева бо роҳи осон ва хеле шавқовар забони англисиро меомӯзад. забономӯзии фариза бо истифода аз китоби интенсивии англисӣ сурат мегирад. китоберо ки ӯ аз ширкати EasyBook харидааст, имкониятҳои зиёд дорад ва омӯзиши забони англисиро барояш бисёр осон кардааст. тавассути ин китоб шунидани дурусти калимаҳои забони англисӣ ва хондани онҳо имконпазир аст. вақте ки ман ба омӯхтани китоби EasyBook шурӯъ кардам, фикр мекардам, ки омӯхтани забони англисӣ душвор аст, аммо дар асл ин тавр нест. ман китоби EasyBook-ро дар вақтҳои холигиам истифода мебарам. бо роҳи шунавоӣ онро меомӯзам ва ин барои ман хеле осон аст. забони англисӣ яке аз забонҳои бузургтарини ҷаҳон ба шумор рафта, шумораи одамоне ки дар ҷаҳон бо он гуфтугӯ менамоянд зиёда аз 1.5 миллиард мебошад. забони англисӣ дар 58 давлати дунё мақоми давлатӣ дорад ва забони ҷаҳонӣ эътироф шудааст. ҳамин аст ки таваҷҷӯҳ ба омӯзиши ин забон дар тамоми олам, аз ҷумла Тоҷикистон хеле зиёд мебошад. аммо пӯшида нест ки забони англисӣ забони мураккаб аст ва омӯзиши он мушкилиҳои худро дорад. ширкати EasyBook барои ҳамватанони мо роҳи комилан қулай ва осони омӯхтани забони англисиро пешниҳод менамояд. бо ёрии курсҳои омӯзишии забони англисӣ ки тавассути ширкати EasyBook бо технологияҳои таълимии амрико роҳандозӣ шудааст, шумо метавонед дар муддати 5 моҳ тавассути ин китоб забони англисиро омӯзед. бо истифода аз барномаи ширкати EasyBook шумо метавонед дарсҳои аудиоиро дар диск ё фита гӯш кунед ва ҳамзамон машқҳои китобро бо забони англисӣ дуруст хонед. агар шумо мехоҳед ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико сафар кунед, пас китобу адабиётҳои бо забони англисӣ навишташударо зиёд хонед ва сурудҳои англисиро гӯш кунед. шумо аз қобилияти беназири ташаккулёфтаатон ҳайрон хоҳед шуд. ин китобҳоро хоҳишмандон метавонанд бо телефони 1258 ё дар сомонаи www.easybook.tj фармоиш диҳанд.
در 3 ماه اول سال 2021 از طرف فعالان کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ولایت ختلان بیش از 600 ملاقات و واخوری‌های گوناگون حزبی گذرانیده شده است. تشکیل چنین واخوری‌ها البته به نفع کار بوده، جریان کارهای سازندگی و آبادانی را در شهر و ناحیه‌ها سرعت می‌بخشد. زیرا اعضای فعال حزب همیشه در فکر آباد و سبز و خرم گردانیدن محل‌ها می‌باشند و طریق حشرهای دست جمعی کارهای ساخت و سازی را انجام می‌دهند. گزارش همکاران ما از رفت همایش حزبی در شهر باختر تهیه شده است. در بینای کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر باختر با اشتراک اعضای ریاست، رئیسان و مسئولان شعبه‌های تبلیغات و اطلاعات کمیته‌های اجرایی حزب شهر و نواحی ولایت همایش دایر گردید. در همایش میرعلیان قیام‌الدین رئیس کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ولایت ختلان فعالیت 3 ماهه کارمندان کمیته‌های حزب شهر و نواحی ولایت را مورد تحلیل قرار داده. پیرامون تطبیق اکسیه‌های حزبی و جلب ساکنان به اعضاگی نیز سخن کرد. گفته شد که تشبثکاری و نوآوری باید عمل هر روزه ما حزبیان گردد، زیرا جامعه معاصر با سرعت رشد کرده ایستاده است. محض سازندگی و تشبث‌های نو به نو ما را می‌تواند همقدم زمان گرداند. امروز فعالیت حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ولایت ختلان نظررس ارزیابی کرده می‌شود، زیرا که با همون اقدام‌های پی در پی کارهای سازندگی و بنیادکاری که از طرف اعضا و جانبداران حزب در شهر و ناحیه‌های ولایت برگزار کرده می‌شود، البته ما را وادار می‌سازد که جهت باز هم بهتر و خوبتر پیشواز گرفتن جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان کارهای نظررس را به انجام رسانیم. از این رو من بعد نیز با اقدام‌های سازنده خود تشکیل اکسیه‌های گوناگون باید در پیشرفت زندگی مردم آباد و زیبا گرداندن گوشه از دیار سهم گذاریم. سال 2021 از طرف کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ولایت ختلان یک چند عدد آزمون‌ها و اکسیه‌های حزبی جهت در سطح بلند تجلیل نمودن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان و به همین وسیله سفربر کردن مردم به کارهای سازندگی و بنیادکاری از قبیل سنگفرش کردن کوچه و دهه‌ها، مونفرش کردن، همچنین تازه و آزاده نمودن محل زیست و عموما کارهای سازندگی و بنیادکاری بخشیده به 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان به حساب می‌رفت. نوروز حسین زاده معاون رئیس کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ولایت ختلان نیز در نوبت خود به سخن برآمده. پیرامون تحکیم جامعه شهروندی، پایداری وحدت ملی، راهنمایی ساکنان به کارهای سازندگی و بنیادکاری از جانب فعالان حزب اظهار نظر کرد. در اساس نقشه چاره‌بینی‌های کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گраждани نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در شهر اسفاره روزی مدافع گраждани نمونوی برگزار گردید. تدبیر مذکور در همکاری با ساختارهای زیرتابه شهری عملی گردیده، مقصد از آن فهمیدن سطح آمادگی اهالی در سمت پیشگیری آفت‌های طبیعی ارزیابی شد. از جریان این چاره‌بینی خبرنگاران ما گزارش می‌دهند. با مقصد آماده نمودن اهالی به عملهای ضروری در وقت سرزدنی حالتهای فوق‌العاده طبیعی و تکنوگنی داشته و بلند برداشتن حسیات وطن دوستی جوانان و نورسان در مؤسسه تحصیلات میانی عمومی رقم 2 شهر اسفاره روز مدافع گраждани نمونوی گذرانیده شد. اهداف عمده برگزاری چاره‌بینی پیش از همه فهمانیدن وظیفه‌های اساسی سیستم یگانه دولتی پیشگیری و رفع عاقبت‌های حالتهای فوق‌العاده که بهر حمایه اهالی و اقتصادیات جمهوری تاجیکستان روانه شدند، بلند برداشتن ملکه عملی خوانندگان در ساحه حفظ شهروندی در نسل نورس تشکل دادن خصلت‌های جسارت و دلیری، آموزانیدن آنها عاید به رسانیدن یاری اولین طبی، خودنجات‌دهی و آماده بودن به نجات دادن اطرافیان محسوب میشد. در چاره‌بینی نمونوی همه ساختارهای مربوط به مدافع شهروندی شرکت ورزیدند. نخست در صحن حولی مکتب خوانندگان دانش و ملکه خویش را وابسته به عملهای انجامشان ضروری هنگام سر زدن حالتهای فوق‌العاده به نمایش گذاشتند. روز مدافع گраждани نمونوی در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی گذرانده شد که خیلی با بهای اعلی گفتم ممکن با بهای اعلی جنبش کردیم. طلبگان و طالب علمانی که امروز در این چاره‌بینی اشتراک کردند و اشتراک ورزیدند خیلی خود را
با موفقیت جنبست نمودند. در مدافع گردشدنی نمونوی یک قطار راهبران خدمات‌های دولتی، دیرکتوران مؤسسه ها و راهبران آمادگی ابتدایی حربی شهر و دهات ها اشتراک نمودند. در صنف‌های 2 و 6 ساعت‌های تربیوی مدافع گردشدنی برگزار گردیده شد. مقصد از برگزاری مدافع گردشدنی نمونوی این شناس کردن و بار دیگر آمادگی جدی دیدن در تمام لحظه‌های حالت‌های فوق‌العاده میباشد. پس از سوختاری بینایی حدودی مکتب و صدا دادن بانگ خطر، عمل‌های تقلیدی جزءهای علاقه و خبردارکنی، حفظ ترتیبات جمعیتی، سوختار نشانی، نجات‌دهی، طبی و ایواکواسیونی آغاز شد. در نتیجه سری وقت از حادثه‌های ناخوش خدمات‌های داخلدار آگاه کرده شده، طبق اطلاع خدمات کشافی حفظ ترتیبات جمعیتی تأمین گردید. خدمات سوختار نشانی و نجات‌دهی و طبی نیز سری وقت به مکان آفت حاضر شده با برابری خاموش کردن منبع‌های آتش مکتبیان را از مکان خفناک بیرون آوردند و به ضرردیدگان یاری اولین طبی رسانیدند. در جنبست روز مدافع گردشدنی نمونوی به اشتراکچیان فعال سپاسنامه و تحفه‌های خاطروی تقدیم کرده شدند. در شهر کولوب جهتی تربیه ادیبان جوان و نوقلمان منطقه تدبیرهای کارگر عملی کرده می شوند. در زمینه همین چاره‌جویی ها به نزدیکی در این شهر باستانی همایش دایره های ادبی جمهوری با نفران نوراه ایجاد صورت گرفت. جزئیات بیشتری موضوع در تهیه خبرنگاران منطقوی ما. در شهر کولوب کورس کنفرانسیای نوقلمان با دایره ادبی منطقه کولوب و ادیبان و شاعران شناخته جمهوری دایر گردید. شرکت‌داران همایش ادبی نخست در نزد نیم پیکره شاعر خلقی تاجیکستان اشور سفر گلچنبر گذاشته از پیکار ایجادی این شاعر شهری یادآوری کردند. شاعر اشور سفر اثرهای زیادی نوشته است که دسترس خوانندگان است و اکثر اثرهای او به زبان‌های روسی و ازبکی، ارمنی و قرغیزی و ترکمنی ترجمه شدند. کورس کنفرانسیای ادیبان جوان کار خود را در بینای آثارخانه میراث ادبی و آثار خطی میرسعید علی حمدانی با اشتراک نوقلمان ادامه بخشید. در این مکان محفل ادبی همیشه بهار فعالیت میکند که در برگزاری آن از شهر و ناحیه‌های منطقه کولوب ولایت ختلان نوقلمان و ادیبان جوان اشتراک مینمایند. بسیار بازیافت‌ها هست، بسیار شعر خوب است، افسانه خوب است، یک چیستان خوب است از زبان این جوانان نوقلمان صدا می‌دهد برای ما و اینقدر ایجادهای عجیب جوانان را برای فقط مردم شهر و منطقه نه برای تمام تاجیکستان مبارک باد میگویم. مقصد اساسی راه اندازی کورس کنفرانسیای ادیبان نوقلم بلند برداشتن ذوق و تقویت نیروی ذهنی، دریافت چهره‌های نو ایجادکار، ارج گذاشتن به ارزش‌های ملی و فرهنگی، انکشاف قابلیت ایجادی، تحکیم احساس خودآگاهی و خودشناسی، تکمیل ذخیره لغوی، تقویت جهان معنوی میان اهالی کشور میباشد. ما هم یکی از نوقلمان جوان هستیم که در این کورس کنفرانس شرکت ورزیده ایستادیم و نگفتن آمد که همه این کورس کنفرانس و همه این جمع آمد و محفل ها به خاطر پیشرفت ملت و دولت است و میندار از اتفاق نویسندگان جمهوری تاجیکستان که از همه اقدام را گرفتن و ما جوانان را در هر گوشه و کنار مملکت جمع می‌آورند و ما برای ما باعث افتخار هستیم. من امروز خوشحالم که در شهر کولوب باستانی در آزمون اشتراک کرده ایستادم. من امروز شعرهای ایجاد کرده خودم را در اینجا پیشنهاد کردم و استادان به من پیشنهاد کردند که در محفل‌های دیگر هم به کولوب باستانی بیایم و شعرهایم را قبول کردند. من بسیارتر در وصف مادر وطن شعر نوشتم. شعرهایم زیادتر بچگانه است و در آزمون فروغ صبح دانایی اشتراک کردم. در نمیناسیای شاعری به من پیشنهاد کردند که غزل و ربایی و همین خیل شعرها را ایجاد کنم. شاعران و ادیبان منطقه کولوب ایجادیات نوقلمان را مورد تحریر و تعلیق قرار داده به آنها در پیشه شعر و شاعری دستور و مصلحت‌های مفید دادند. شیرینجان سفرزاده سیفالدین اسماعیلوف از شهر کولوب برای برنامه نوید.
концерти ҷамъбастии толибилмони мактаби санъати шаҳри Хоруғ доир гардид, ки дар он намоиши ҳунарҳои дастии насли наврас ва баромади онҳо манзури тамошобинон карда шуд. Бо назардошти эълони 3 солаи рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, мактаби санъати шаҳри Хоруғ ба рушди ҳунарҳои дастӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, намоиши хотирмонд ва барномаи ҷолибро пешкаши волидону дӯстдорони санъат намуд. Хосият Худоёрбекзода дар ҳамин бора шарҳи бештар дорад. бахшида ба 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва натиҷагирӣ аз фаъолияти яксолаи мактаби санъати шаҳри Хоруғ, барномаи пурмеҳтавои консертии толибилмон ва омӯзгорони ин мактаб доир гардид. Барномаи консертӣ дар қасри фарҳанги шаҳри Хоруғ баргузор шуда, қисмати якуми он аз намоиши ҳунарҳои дастӣ ва рассомӣ иборат буд. Толибилмони мактаби санъат дастовардҳои хешро дар намоиш пешкаш намуданд, ки бозгӯ аз комёбӣ ва муваффақиятҳои дастпарварони он мебошад. Дар ин ҷо ифтихорнома ва сипосномаи толибилмон ҷо дода шуда, ҳамзамон ғолибони озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ аз фаъолияту заҳматҳои хеш иброзӣ сухан намуданд. муовини раиси шаҳри Хоруғ Илчай Маrodбекзода ва дигар мутахассисони соҳа ва гурӯҳи кории ҳукумати шаҳр аз намоиш дидан намуда, бо ҳунармандони ҷавон ва истеъдодҳои бомаҳорат суҳбатороӣ намуданд. барномаи консертӣ аз 23 намоиш иборат буда, аз хори умумӣ оғоз ёфт. ҳар як баромади толибилмон бо маҳорати баланд манзур гардид. намоиши ҳунарҳои мардумии коркарди хонандагони мактаби санъати шаҳри Хоруғро тамошо кардем, ки хеле ҷолиб аст. агар ҳамаи мактабот чунин гармиро нисбати қарори ҳукумати ҷумҳурияи Тоҷикистон дар бораи баланд бардоштани мақоми ҳунарҳои мардумӣ кор кунанд, кори мо 100% мешавад. ҳамаи он намудҳои пешниҳод шудагианд, агар дастранҷи хонандагон бошад, хеле хуб аст, дар сатҳи баланд қарор доранд. ҳам чакандузӣ ки барои нухтакҳо пӯшондагианд, ҳам мураббофӣ, ҳам санъати тасвирии хонандагон ки рӯи тасвир оварданд, хеле дар сатҳи баланд қарор дорад. бояд гуфт ки мактаби санъати шаҳри Хоруғ дар соли 1957 ташкил ёфта, дар тақвияти санъати минтақа нақши калидӣ дорад. То ба имрӯз садҳо хонандагони ин мактаб дар самти рушди санъати миллӣ барои мардум хизмати аҳлона доранд. имрӯзҳо 167 нафар толибилм дар 8 маркази таълимӣ дар мактаб ба омӯзиш фаро гирифта шуданд. бояд гуфт ки имсол ду дастпарвари ин мактаб дар озмуни кӯдаконаи сатҳи ҷумҳуриявӣ Парвин иштирок намуда, сазовори сипосномаву ҷойҳои арзанда гардиданд. ҳамзамон таи 2 сол аст ки толибилмони мактаби санъати шаҳр дар озмуни сатҳи ҷумҳуриявии Тоҷикистон, ватани азизи ман, сазовори ҷойҳои якому дуюм мегарданд. имсол низ толибилмони мактаб ба ин озмун омодагӣ ҷиддӣ доранд. айни замон 2 хатм кардаи мактаб дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Россия дар коллеҷи композиторӣ, 3 хатмкунандаи мактаб дар шаҳри Москва дар коллеҷи рассомӣ ва инчунин 7 нафар хатмкунандагони мактаб дар давлати Чин дар омӯзиши нозукиҳои касби рассомӣ ба таълим фаро гирифта шуданд. 10 хатмкунандагони мактаб дар шаҳри Душанбе дар мактабҳои олии омӯзиши санъати миллӣ таълими хешро давом дода истоданд. ин барномаи консертӣ ба танини ҷашни воло мақоми миллат 30-солагии истиқлолияти ватан бахшида шуда, аз ҷониби тамошобинон баҳои баланд гирифт. дар интиҳои чорабинӣ ба ҳамаи иштирокдорон ифтихорномаҳо тақдим гардиданд. дар Афғонистон пайҳам чанд мошини ҳомили маводи сӯзишворӣ таркид. тибқи маълумот, дар натиҷаи ин фалокат 9 нафар ба ҳалокат расида, беш аз 10 тани дигар зарар диданд. музофоти Сидзуокаи Ҷопонро номусоидии вазъи ҳаво фаро гирифт. таваҷҷӯҳ кунед ба шарҳи бештари ин ва чанд хабари дигар аз хориҷи мамлакат.